чӣ гуна ки ҳамагон хабар доред, дар моҳи июни соли 2023 дар саросари Федератсияи Россия рейдҳо алайҳи муҳоҷирон баргузор гардидагӣ буданд, ки дар доираи амалиёти нелегал 2023 ҷараён доштанд. дар он зиёда аз 47 000 муҳоҷир ҷаримабандӣ карда шуд ва зиёда аз 7 000 муҳоҷир аз Федератсияи Россия видварения гашт. дар моҳи октябр шуруъ аз 8 октябр то ба 16 октябр марҳилаи дуюми ин амалиёт, яъне оператсияи нелегал 2023 оғоз меёбад. барои ҳамин муҳоҷирои азиз, аз ҳамагон хоҳиш карда мешавад, ки кадоме ки ҳуҷҷатҳояш дуруст нест, ҳуҷҷатотона ба тартиб дароред. нафароне ки патент надоранд ё патент супоридаанду то ҳол нагирифтанд, рафта патентҳояшонро бигиранд, чун зимни дастгир шудан дар ин рейд нафароне ки бе регистратсия ва ё бе патент ҳастанд аз Федератсияи Россия видварения мегарданд.